парлумони кишвар ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим тағйирот ворид карда. дар рӯзҳои иди Қурбон ва иди Рамазон исрофкорӣ, зиёдаравӣ, тақдими ширинӣ ва тӯҳфаҳои дигар ё ба истилоҳ идгардакро манъ кард. лоиҳаи қонун то ҳол аз ҷониби Маҷлиси миллӣ ва президент тасдиқ нашудааст. Аз ин рӯ он дар рӯзи таҷлили иди Қурбон, ки ба 16 июн рост меояд, амал намекунад. мо аз сокинон пурсидем, ки оё чунин қонун ба мо лозим аст ва он то куҷо пешроҳи кӯдаконро гирифта метавонад. хай ба фикри ман кӯдакоя назорат кунам бигардани чӣ гап не? Яъне гардан ҳа? таҳти назорати волидайно бигардани чӣ не? Хуб, лекин ҳозир парлумон қабул кард, бояд Маҷлиси миллӣ қабул кунад. Агар қабул кунанд чӣ хел мешавад? хай агар қонун боша нагардам. қонун манъ кунад мумкин нест. Кӯдакои шумо кӯдакон мегаштанд то ин вақта? Намегардам. ба фикрам шарт нест ина манъ кардан. Шарт нест манъ. Қонун барои ҳама хелам кӯдакоро мебинед ягон чӣ метин беидгардака. Ин ба фикри ман акун ҳам савоб аст, ҳам хурсанд мешавад. Хуб, то ин вақт кӯдакотон идгардак мекарданд? Немекардам, слишком камтар читар буд. бетартибитар боз ба низом даровардам. Хуб, ҳозир умуман маълум мекунам кӯдако ба чӣ хел фаҳмонданиед? Душворку кӯдако фаҳмондан? Ехе фаҳмондан дакор ки фаҳманд ки дуруст нестад. Гум мешанд кӯдако чанд кӯдако гӯштанд. Намхел аст? Мошино ки садамот шуст. мерафтам. Агар манъ кунанд мешавад кӯдакои доштан гулакор намешавад хабӣ. Гулакор доштан намешавад. Ну вақти чӣ хел мешавад ки гулакорро мехабӣ? ин хирсандӣ идаи ид барои ҳамаи Тоҷикистон барое ки гулакда хирсандии асосии гулакҳо ҳамае. ба қисме яъне мегӯянд ки шодии кӯдаконро мо манъ кардем, аммо на, кӯдакон дар тамоми вақт метавонанд шодӣ кунанд, на танҳо барои як манъ кардани идгардак шодии онҳоро манъ карда мешавад. яъне манъ кардани оне ки кӯдакон хона ба хона нагарданд, ин якум барои бехатарии онҳо буд ки чӣ ҳодисаҳое дар давоми ҳамон вақтҳо рух намедод. ҳукумат медонам, якҷо медонам чӣ. кӯдакоро манъ карда мешавад ки ид ба нараванд? Не, дар сатҳи қонун дигар хай намедонам ки кӯдака манъ карда намешавад. Метавони калонтара бугӯӣ, не ки кӯдак мебинӣ ки чанд қа пеш тайёрӣ мебинад.